салом, шумо барои чӣ футболро дӯст медоред? Барои ҷолибият, барои голҳои зебо ё барои финтҳои олӣ? Аслан барои ин ҳама. Боз футболро барои финтҳои бо барору бебарор дӯст доштан мумкин аст. Гоҳ дар футбол бузургтарин технарҳо ҳам иштибоҳ мекунанд, ки боиси хандахариши мухлисон мешавад. Неймар дар олами футбол яке аз технарҳои бомаҳорат шинохта мешавад, вале дар бозӣ бар муқобили Севилия як финте кард, ки ҳама ҳайрон шуд. Аниқтараш ӯ аз уҳдаи он набаромад. Ӯ он қадар сахт мехост бозингари ҳарифро фиреб диҳад, ки худаш тӯбро фаромӯш кард. Боз агар бар замин Неймар бовара карда худро дар замин хел медод, ана баъд боиси хандахариши олам мешуд. Шумо дӯстон бошад метавонистед соҳиби $100 гардед, агар дар сайти 1xbet регистратсия мекардед. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Барои бонусро гирифтан танҳо шумо дар ҷои промокод TAJFUT нависед халос. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар фаъолияти Криштиану Роналду ҳамчунин финтҳои нобарор хело зиёданд. Албатта охир вақте мехоҳӣ ба муваффақият бирасӣ, хоҳ нохоҳ ин чизҳо рух медиҳанд. Агар касе ба он назар аст, ки дар ин кор Роналду беҳамтост, беҳтараш идомаи роликро тамошо накунад. Шумо мегӯяд, ки ин кор хеле барвақт буд, вагарна ин финти нобарорро чӣ гуна метавон шаҳр дод. Брейкданси Роналду маъқул шуд. Инҷо каме фристайл илова кунем, пас хеле олӣ хоҳад шуд. Дар фаъолияти Роналду афтишу хезишҳо зиёд буданд. Барои мисол шикаст аз Порту имсол оя афтиш ҳангоми бозӣ дар ҳайати мунтахаби Португалия. Шумо медонед, ки Роналду чӣ қадар аз Динамо Киев метарсад. Агар натарсад, пас чӣ гуна ана ин финтро маънидод кардан мумкин аст. Як гуфтаи маъмилӣ аст, ки мегӯянд аз дандон парид. Шояд Роналду онро ба маънои аз пушти по парид фаҳмида бошад, ки туби инҷо аз пушти пояш мепарад. Албатта мо ҳозир ба Криштиану эрод мегирем, аммо чунин финтҳои нобарор дар карьераи ӯ хело каманд. Он қадар каманд, ки ба ҳисоби як дасти калони пур аз панҷа мерасад. Акнун мегузарем ба финтҳои бозингари дастони дигар Лионел Месси. Агар мо мухлиси Месси бошем, мегӯем, ки дар карьераи футболии ӯ чунин финтҳои нобарор нестанд. ва ӯ хоҳ хеста бошад, хоҳ нишаста бозиро идома медиҳад. Ана мисли ин маврид. Аммо мо ҳақро мегӯем ва ана ин афтиши Месси дар бозӣ бо Перу гувоҳи гуфтаҳои мост. Аслан қиёс кардан ин ду бозингари беҳамтод чандон кори оқлона нест. Барои ҳамин беҳтар мебуд ин видеои моро, ки асосгузори финтҳо ном дорад, тамошо мекардед. Барои нобарорӣ бошад мо Азар дорем. Аслан ҳамин гузариши худи Азар ба Реал худаш финти нобарор буд, аммо ӯ ҳам дар иҷрои финтҳои нобарор ҳамто надорад. Ана ин финт ҳангоме ки ӯ дар Челси бозӣ мекард. Хуб фикр кард, аммо иҷроишаш хуб нест. Боз як бозингари дигар, ки дар Реал бозӣ карда натавонист, ин Гарит Бел аст. Бел дар қиёс ба Азар ба Реал хело кӯмак кардааст. Гузариши хотирмони ӯ ба дарвозаи Райо Великано дар ин ролики мо ҷо гирифтааст. Бел мехост хеле моҳирона бозӣ кунад, аммо ана ин тавр шуд. Дар бораи финти навбатӣ бошад пешниҳод мекардем, ки нахандед. Бале, ин ба чап. Ин мардак аниқтараш Ибра ҳамаро инҷо ба қавле ҷазир кард. Аммо чунин чӣ мегӯянд, худо ба ӯ дод, ҳарчанд ки дар мавриди ӯ шояд баръакс бошад. Вале Ибра дар чунин маврид бозингари ҳарифро таҳқир накард, балки ӯро дар оғӯш гирифт. Охир дар ин олам аз оғӯши Златан дида ҷои хубе ҳаст? Не, ҳаст. Ин шумо обуначиёни канали Sports TG. Мо миннатдори он ҳастем, ки шумо моро дастгирӣ карда дар канал обуна шудед. Агар то ҳол обуна нашуда бошед, то ин хатогиро ислоҳ кунед. Артуро Видал ҳеҷ гоҳ бозингари зарбазан шуморида намешуд. Аслан кори ӯ тахрибкорист. Бозингарони Реал ҳеҷ чунин як корро аз бозингари Ювентус интизор набуданд. баъди ин зарба, ки қариб пои ӯ ба нофи замин бирасад, Видал боз пеналти ҳам талаб кард, ҳарчанд ки гоҳ-гаҳ барои чунин зарба пеналти ҳам медиҳанд. Агар бовар надоред, пас бинед, ки Раим Стерлинг дар бозӣ бо Шахтёри Донецк чӣ гуна баъди задани замин пеналти кор кард. Ӯ чунон бо маҳорат ба замин зарба зад, ки ҳатто довари дар наздаш истода ба нуқтаи 11 метра ишора кард. Шумо мегӯед, ки ин финти нобарор буд. Не охир Стерлинг бо ин финт пеналти кор кард, ку ҳарчанд аз рӯи инсоф Стерлинг мебоист ба довар асли гапро мегуфт. Аслан Раим на танҳо дар бозиҳои расмӣ, балки дар тамринҳо низ чунин финтҳои нобарор мекунад, ки ҳамдастаҳояшро аз ханда гурдакаф мекунад. Бояд гуфт, ҷойдошти чунин финтҳо дар фаъолияти футболбозон чандон бад нест, зеро он боиси хандаи мухлисон мешавад. Ханда бошад, умри одамро дароз мекунад. Қабл аз анҷоми ин нашр мехоҳем эҳсосоти шораи бразилиро, ки дар пушти як финти нобарор хело бозавқ хандидааст, пешкаши шумо кунем. бихандед, аммо бояд донист, ки финту ҳилаҳои нобарор ҳам як ҷузъи футболанд. бо ҳамин тамом, ҳазор раҳмат барои тамошо ва лайкатон. мо без шумо ҳеҷ касем. тавсия медиҳем, ки дигар видеои моро тамошо кунед. ҳатман ба шумо писанд меояд. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.